солам, ҷада свет гирифтам ҳар намуд. Намедонам чута ва ҳар магазин дар омадагӣ ва ҳар куҷо чантаи гирифтагӣ мози ҳамаро шудам дидам шота бисёри бад. Хеле свет. Инаи декор и подставкара гирифтам барои гуфтам ки шам мемонам ва ҷоша украшать мекунам. Барги ёлка гирифтам, живая ёлка баргша гирифтам. Хеле бубузиша, шам, скатерть, ваза, хеле подсвечники ям поём гирён мешавам. Хеле подсвечник тоже гирифтам, гирён мешава. Ям декоратсия. Шишки. И шишкоам дина харида будам, уже нишонтон додам. Худам сохта будам. Ёша сафед мондуму. Ҳар дира сафед кардам. Ишалхе чхеле ки ҳастам хемондам. Вот. Инқа чизи барои ваза. Иҷа камтарак якчанд дона бузчӯи нав шишагӣ. Ям барои ёлка. Скорее всего ёлка ма камтарак сафедак мекунам. И подсвечник барои шам. Ё ҳамаш барои трезаҳо. Иҷада коробкаи бузчӯи худам. Я возьму. Вот. Хеле бузчӯ дорам, қати суратҳои кӯдакон. И ёлкама ҷамъ кардам, хушк шид. Шуштам ша. Баъзе хушк мекунам. Соати мо 12 шаб. Мо қади ҳамкоромон конференсия доштем. И кӯдакоҳоам мехостам нишонтон ки ёлкара чихе ҷамъ кардам, умуман хонора чихе эҳсос кардам пешаи соли нав. Ёлкаи ман ба фикрам 1,60 ҳамин хеле қадш ё 1,80 баландиш. Ё 1,60 ё 1,80 баландӣ дора. Барохе нишонтон мехе то потолока боло шуда. Да иҷа шам мондагиам. И ваза дора нош худаш свет дора. И светаи худи вазай. Ва дар он шондаи хеле санг ҷамъ кардам. Баъзе сангода свет омад, баъзешда наомад. Иҷа ёлка, таги ёлкада мондем хеле фонарик, ям қати светай. Ва иҷам гирён мешава қати светай ҳар тарафаш. Ёлкаи мада чанд бузичӯи ҳастанд ки да дил наздикам. Иҷа Идрис. Тарафаш дам сурати майдаки Идрис. И поёнда чизе ки дар влоги пештарам нишон додам худам карда будам. Номи Идрис. Инҷа просто и бозичае ки Анис да садик карда буд. Иҷа номаш. Вайди бозичаи знахто мекунам. Яъне ҳама дӯст медоштаги украшения ёлкаи ман. Иҷа Анис. Қати Идрис. Поёнда номаш Анис. Иҷа сурати ман да пуштам амхе сурати ман тарафдам Аниска майдакай.
جای خیلی یولچکای і گیرون میشوم. Да було сніговик, а я гірон мішала. І тарaf там як йолочкай دیگه. І бузічарама як традиція дорум. که هر سال یگون کودک ده یگون چی توفه میکنم یگون کودکی در کورایشه هم هر سال وقتی زمستان میشه و کودکان ده یا جینسی نغز میخرم یا کرتکای نغز میگیرم یا اینکه سپوشکی میگیرم اما وقت دوتایی میگیرم و یگون کودک ده توفه میکنم. طولی 3 سال شد. یکم سالی که همین کارا کرده بودم در گروه ما نویستم که دخترام سپوشکی گرفتم در ادریس دکی در کارا یک تا دیگه شا میخوامم خیلی یگون کودک ده پدرکا کنم و یک دخترک نویست که هوایو کوفته استندن как раз یک سپوشکی که درونش هم خیلی پت داشته باشه و گرم باشه. من گرفتم رویش کردم و وقتی که روانه میکنیم адресомон меистад. Адресомон дар коробка ҳаст. Ҳам адрес ҳаст, ҳам номам ҳаст. Обратно мада баргашта як рӯз як посилка омад. Мебинам ки ҳамун духтар. ҳайрон шудам, шудам ки дарунаш да ҳамӣ буд. Дарунаш да лави медвежонак, ангел буд. Ва намхе шоколад, ҳарчи ширинӣ ва як открыткаи дига духтарак мада поздравления навист. В нависки по-русски, что дай Бог Идрису здоровья, дай Бог моим детям здоровья. И пусть этот ангел-хранитель, пусть эта игрушка будет нашим ангелом-хранителем, пусть она бережет моих детей. Ам халигапона мистагибат барами малахтики туфора мекнам. Интизор намешам ки мада баргашта одам ягончи туфа мекна. И вақти ҳамин бозича омад, ҳамин посилка омад, мак шудам шам ҳайрон шудам, беҳад хурсанд шудам ва ҳамин мишка ҷои махсуси худша дорад дар ёлкама. Вақте ки ҳар сол ёлкама ҷамъ мекунам, аввал ҳамира меовезам, аз ҳама аввал ҳамин бозичаро меовезам, баъд давом медиҳам ёлкаро ҳамашро украшат мекунам. Бояд ки якум да ҳамин ҷа иста, баъд дальше ёлкама украшать мекунам. Як бозичаи махсус. Простой, оддӣ, но паракои волшебный. Это наш ангел. Ана хеле декор сохтум. Наим чизои харидагим. Инҷа баргои ёлка, баргои зинда. И декоративные гулако, давомбайнаш гули сафед ва аз ду тараф шам. И кришкаи ҳами шамоай. И болода танҳо ҳами чиза гузарондам, охиронаш монда буд, намедонистам дига ҷо часпонам, бароям дар ин боло мондам. Ва и полкода мондам ҳами ёличкои кардагима. Сеташа. Иҷадам да шам. И снеговика Идрис 1-4 сол пеш да садӣ карда буд. Иам ҳар сол мемонам ки иста. Я мешава гериён кардам. Так вот. Иҷа шам тоже. И буд ҳамхе зал. Иҷада, кстати, вот тоже снеговик часпондум. Ва мерем коридор. Коридорда зиёди чиз намондам. Дар инҷа ҳама вақт рюкзаки Идрис меиста. Вақте ки рюкзакша баъди мактаб омад, агар ҷошда намони гиря мекуна. Соата печондам. Ва дар ин боло тоже декоратсия кардам. Намедонам шумо да метоба ё ин ки не. ҳозир хангирён кунам. Иҷадам да ҳамахе баргои ёлкара ҷамъ кардам. ҷӯшиҷа ва гирча просто гирлянда ҷамъ кардам. Яктени хеле дина дута буд. Якча инҷом бозикат шикаст. Партофтум ва якча оварда да инҷа мондам.
спальни мада кӯдако хован. Ман спальнима ҳеҷ кор накардам аз сабабе ки вақте ки ман ҳар диюрам мехобунам ягон овоз шава, ага ҳардаш бедор мешаванд ё ки ягон рӯшанӣ боша, ага кӯдакои ман бедор мешаванд. Аз ҳамин сабаб дар спальни ҳеҷ накардам. Камтарак детскиро танҳо кардам. Идрис ҳамаи чизоша қатиш мебара вақти мерава, курпачаша, болишша. ҳозир мерам пеш аз хоби худам, Идриса мебарам ҷо гашт мемонам. Хонаи кӯдакоро танҳо ира овехтам. Яй боло да инҷа вот мешавад ки так ранги чизи хоначаи кардаги мо ям свеча мешавад гирён кардан. ва хонаи кӯдакода танҳо ҳамия мондам. ин лампочка мада чӣ ба маъқул шидам, вақте ки зиёд меиста худаш хомӯш мешава. Ҳамин чиз мада маъқул шид. Ман як бор кӯшиш кардам ки да иҷа овезам, нашид бо нагуфт. Аз ҳамин сабаб мондам да ҳамин боло. ҳозир ба берӯшании свет, не рӯшании свет, қати берӯшании свет ҳам рӯшан. Да иҷа кӯдако хован. И кухнима кардам. Кухнима шумода нишон дидем. Кухнии ман майдаҳакай. Барои ҳамин вақт чизи зиёд накардам. Ҳамин танҳо трезоша украшать кардам. Часпондам снежинки ва мехоҳам болои стол да ягон хел гул харам. Гули сурх, да иҷа снежинко ва дар ин боло ҳам ҳамихай и тарафшам ҳамихай снежинки. И всё. Тамом. Хонаи мо ҳам майдаҳак. Вақте ки иҷадари даромад, вақте ки медароен, на ин тараф ҳам чоркунҷа хонаҳо. И всё, ҳам майдаҳак 44 квадратный метр. Но ай залма бениҳоят нағз мебинам. Вақте ки зал ҳамин чиз мешава. Пеш аз соли нав ҳам украшать мекунем, нағз мебинам ягон китоб гиро мешинам хонам ё ки не хеле ҳам калонша дорам. ҳам вот такой вот ежедневник дорам ки расм мекашам. Ҳар ранга мегирам. Якта чизи кори ман нишон дода устша наметонам. И тарафта менависам ва вақти холигим ҷоша расм мекашам. Вот ҳар ранга гирифта расм кашидан. Ман ҳамин атмосфераи соли навам қанҳамз мебинам. Соати мо 12:30 шид рости гап. Неки ман гуфтам камтарак шинам, китоб махонам. Ҳамиҷа шумода мегум хай дӯстони азиз, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед ва солҳои нави меомадаги муборак боша ба ҳама. Намедонам ки влог то соли нав бо меброя ё ин ки не. Барои ҳамин пешакӣ ҳамаи шуморо табрик мекунам ки 2021 як соли хуб ва як соли пурбаракат боша барои ҳаматон. Хай, то видеои оянда.